бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дил ба ҳамаи шумо бори дигар дуруд мегӯем ва ин лаҳзао дар меҳмонии мо қарор доранд яке аз ҳунарманди ҷавон аллакай шинохтаи тоҷик. садои ин нафар аллакай ба дили ҳазорон мухлисон ва шунавандаи асил ҷой гирифтааст. Азиз Азизов маъруф бо тахаллуси Карлеон, хушомадед мегӯем шуморо. зинда бошед Назор Аҳмад. Ташаккур барои таклиф. зинда бошед. Инак азиз, табатон чӣ гуна аст? Назор Аҳмад. имрӯзҳо ба чӣ корҳо машғул ҳастед? айни замон чӣ навгониҳо аст дар ҳаёту зиндагии эҷодии шумо? Албатта навигарӣ ҳамин хаа ки фақат проектҳои нав, яъне ки сурдои нав эҷод карда истодаем, суханҳои нав бофта истодаем ва баҳри мардум пешкаш мекунем ба наздикӣ. беҳтарин. Ва медонед дар байни мардум як ҳамин хеле як фикрам ҳаст, андешаам ҳаст. Мегӯянд ки ба нисбат ба дигар ҳунармандон барои реперҳо осунтар аст, барои онҳо ки зиёд сарф намекунанд бо шоирон, масалан кам ҳамкорӣ мекунанд, бисёр суханҳои матни сурудҳоро худашон меофаранд ва албатта оҳанг ҳам кам фарқ мекунад. Ва шумо чӣ андеша доред, чӣ ҷавоб доред ба ҳамин гуна фикрҳо? фикр мекунам ки ҳамин фикр дар дигар давлатҳо бигем ки ҳақиқати хича дорад, лекин дар Тоҷикистон не, барое ки дар Тоҷикистон ҳамчун репер ташаккул ёфтан беҳад қинай, ба қувват шидан хеле қинай ва суханҳое ки мо дар реп истифода мебарем, яъне ки суханҳои кӯча ва суханҳои адабӣ микс кардагиян ва чӣ хеле ки мегӯянд дар шеър шоир кӯшиш мекунад ки дар ҷумлаҳои дароз, яъне ки дар якчанд мисра як фикра баён кунад ва дар реп мо метавонем ба ду калима фикрамона баён кунем. Чӣ хеле ки мегӯянд краткис сестра таланта, ба ҳамин хотир ман аз мебинам репа. Мақсад ба ду калима мо метавонем фикрамона баён кунем ва ҳозиразамонда реп беҳад пешравӣ дорад. ҷавонҳо гӯш мекунанд, ҳатто калонсолҳо ҳам гӯш мекунанд ва ман хурсандам ки ҳамин пешравиш. беҳтарин. Хуб азиз, мегуфтед ки дар ду калима масалан иброз намудани фикри дар як ибора, бале, дар як ибора, иборае ки метавонад фикрро комилан ифода кунад. Барои ин маҳорати баланд зиёд аст. Чӣ талаб мекунад? ҳама ин ба таҷриба меояд. таҷрибае ки рӯз ба рӯз мо қариб ки ҳар рӯз машқ мекунем, ҳар рӯз такрор мекунем. аз ҳамин сабаб мегӯянд як корро агар аз 10,000 соат зиёд кунӣ, ҳамон корда ту бигем таҷрибаи ба қувват пайдо мекунӣ ва аллакай як 13-14 сол мешавад ки ба ҳамин санъат завқи зиёд дорам ва рӯз ба рӯз кӯшиш карда истем ки боз ҳам ба қувваттар кунем. чун шумо гуфтед ки махсусан дар соҳаи реп мавқеи худро пайдо кардан, маъруфият ба даст овардан дар рақобати гӯем рақобати солим мушкил аст. Хуб, чӣ сабаб шуд ки шумо аз аввал махсусан ҳамин жанрро 13-14 сол гуфта истодед, ҳамин жанрро интихоб кардед, махсусан репро? 13-14 сол пеш вақте ки мо талабаи мактаб будем, на танҳо реп, тамоми намуд сурудро, музикаро ман гӯш мекардам. Хуб, бигем бисёртарак ба ман R&B маъқул буд нисбат ба реп ва дар хона вақте ки запис мекардам ҳамин сурудома, чизе ки пеш омад хушомад запис мекардем ва як узви хонагии мо гуфт ки овози шумо барои R&B ёки сурудхонӣ хуб нест. баъд ман фикр кардам репа пеша кардам, чунки дар реп сараввал суханай, баъд овоз, баъд дигар. ба ҳамин хотир вақте ки мо якчанд сол репа шуғл кардем, кор кардем ва 4-5 соли охир мешавад ки сурудои мо, бигем репои мо ба суруд монандан рӯз ба рӯз. Ҳама тарафа мекунем, да, ҳама тарафа.
беҳтарин. Гуфтед ки дар жанри R&B ҳам суруд доред. Метавонед дар шакли зинда барои мухлисон ва нафароне ки на танҳо тариқи FM 94.4 FM балки дар саҳифаи ютуби ҳамсадо FM шуморо тамошо карда истоданд, дар шакли зинда каме бисароед аз R&B нарамад. аввалаш рэп, давомаш R&B. хуб, нахустин маротиба дар иҷрои Азизов Карлион марамад. бинола баҳри мадад дурӣ ай дур нигоҳ кам мебора заҳри борон тари овду тароҳум осмони беситор азорм сарҳад симхор дорад торш иси солам гузара оқибат бояд бо ма боша кош исад солам гузара нашав агар орзуҳом амалӣ сайд пайтову далид дигар нестаю тарӣ олмондора парӣ тари нестаи талӣ бояд ҳаво парӣ роҳ ба сӯи парӣ. зинда бошед, хаста набошед. Яъне ки ба фикри ман реп ин ҳамин як жанре ҳаст ки ҳатто ба оҳангам он қадар ниёз надорад. ихе ҳамешад ин намуд реп бо битбокс бисёртар туғрӣ мегирад ва реп бе оҳанг бигем ки 100% туғрӣ намегирад. ё ин ки битбокс бошад, ё ин ки бити холӣ бошад, ё ин ки ягон оҳанге ки no drums, яъне ки бе ягон барабан, бе ягон бочка бошад, туғрӣ мегирад. хуб, реп вақте ки шумо ягон тарона эҷод мекунед, пеш аз он ки калимаҳо, суханҳои ҳамин суруди нави худро нависед, бештар ба чӣ такя мекунед? Чиро пеш аз ҳама ба инобат мегиред ва дар асоси ҳамин матн тайёр мекунед? матн бисёртар 60-70% баъд аз музикаро гӯш кардан меояд, барое ки музика худаш илҳом метиҳад, калимаи нав мебуфад аз сар ва 60-70% қисми ҳамин репои мо бисёртар историяи мардуман. ба мо бисёр дархост меояд, историяи моро хонед ва бисёр историёро ма гӯш мекунам. ҳамин историёи ягон чи мо мебуфем ва камаш ки бигем камашае ки ай историяи зиндагии худ май. бисёртар историяи зиндагии мардум. як касе як чиз мегӯяд, як касе як чиз мегӯяд, як касе история дигар нақл мекунад, як касе история дигар нақл мекунад ва мехоҳанд ки ҳамин историёшно аз забони мо дар реп шунаванд ва ба мардум муаррифӣ кунанд. ин ҳамин ози 8 мисрае ки ман ба шумо хондам, ҳаминам историяи як бачаак ки бигем ки дӯстдоштаашро сахт нағз мебинад ва история дур дароз аст. хуб, яъне ки ҳама таронаҳое ки шумо меофаред ин таърихи саргузашти воқеии одамон ҳаст. бале ва ҳамин чизро шумо дар шеър ба мардум мерасонед, дар суруд. бале, мо чиқиле ки меган, мо аллакай художник шудагием. ҳамин расме ки мо мекашем, ҳамин расма ба тариқи зинда нигоҳ мекунед як бор. бале, ба тариқи музика ба мардум мерасонем ва меган агар художник фикри пула куна, ҳусни хачагу мекуна. мо ҳамам хе кӯшиш мекунем ки бисёртар фикри пула накунем ва чӣ пуле ки меёбем дар музика, дар хидмон, дар команда расход мекунем. мегем ки агар мо бисёртар фикри пула кунем, метавонем айб монем. бале, дуруст аст. муҳим як ғояи нав, муҳим як чизи нав барои раёнҳое ки шуморо гӯш мекунанд. ва шумо гуфтед ки вақте ки мо суруд эҷод мекунем, 60-70% он вобаста аст аз мусиқӣ. аввал онро гӯш мекунед. яъне мусиқиро барои шумо ки меофарад ё ки худи шумо онро фикр карда мебароед? Чӣ гуна аст? Ман бо ки ҳамкорӣ мекунед дар оҳанг? дар оҳанг бо битмейкерони хориҷа ҳамкорӣ мекунам. шумо ваёро намешиносен. аз ҳар тарафи дунё гуфти гапо месозанд. ба онҳо мо маблағ мефиристонем. қимат намефарояд бисёр? не он қадар. хай меарзад барое ки ин қадар мардум моро ҳурмат мекунанд, гӯш мекунанд, дар кӯчаҳо мебинанд, ҳурмати сахт мекунанд. худаш як илҳом метиҳад ки ҳамин мо рӯз ба рӯз ҳамин корро ба қувват кунем ва ҳар рӯз дар фикри ҳамин кор бошем.
беҳтарин. Хуб, аз ҷиҳати гӯем касбият бисёр ҳунармандоне ки имрӯз на танҳо дар жанри реп, балки дар жанри сароидан вокал ҳам кору фаъолият мебаранд. Мо медонем ба ҳеҷ кас пӯшида нест ки онҳо аз соҳаҳои гуногун ҳастанд, аз соҳаи сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, ҳуқуқӣ ва ғайра. Яъне мутахассис, хатмкардаи донишгоҳҳо ва соҳаҳои гуногун ҳастанд. Шумо ба ғайр аз он ки ҳамин касбро пешаи худ кардед, уман мутахассиси ягон соҳаи дигарам ҳастед шояд? мутахассиси ягон соҳаи дигар нестам, рости гап, лекин донишгоҳро хондам. Кадоми хусус? мео. Оҳо, бале, муносибатҳои байналхалқӣ. муносибатҳои байналхалқӣ дар Ҳамкасб будем. донишгоҳи технологии Тоҷикистон бо забони англисӣ ва агар яки ма берун аз мусиқӣ шавам, шояд ма ягон муаллими англисӣ, ягон кори дигар фаъолият кунам. Яъне донандаи хуби забони англисӣ бале. ҳастед. ҳамин ҳозир ягон таманнои хуш гуфта метавонед бо забони англисӣ ба мухлисонатон? бале. Марҳамат. Wish you all the best. Thank you. Хуб, азизон, идома медиҳем барномаро. Як тарона бо ном Дили зор. Биёед дар бораи офарида шудани ин суруд гап мезанем ки онро шумо ҳамроҳ бо Шаҳбози Акобир сароидаед. Бо киҳо умуман ҳамкорӣ мекунед? Суруд дар шакли дуэт месароед, яъне шакли омехтаи реп бо вокал? Биёед дар ин бора камтар ва дар бораи суруди Дили зор, таърихи пайдо шуданаш, ба вуҷуд омаданаш. пайдоиши треки Дили зор аз акаи Шаҳбози Акобир. Чӣ хел бигем? Оҳангаш. бале, чӣ дорад? Пояи ҳамин трек акаи Шаҳбози Акобир аст ва ӯ ба мо сухан кард ки дар ҳамин 16 мисра реп дар байни байди мунака хонем ва хондем. Трек зур биромад ва клипшам ташкил кардем. Клипи бениҳоят хуб омад, ба мардум писанд омад. Бигем ки амин поя меган ё ки сутун меган, амин саршавии амин кор акаи Шаҳбоз ҳаст. Бигем саршавишам муакка кардагиай, фундаментшам муакка. Беҳтарин, яъне асосгузори ҳамин суруд. бале. Ва бо киҳо боз тарона сароидаед ҳамроҳ? таронаи реп ва опера Аҷоиб. бо Хуҷастаи Мирзовалӣ. Сахт кӯшиш мекунем ки чизи беқувват накунем, фақат чизи бақувват кунем, матни бақувват дошта бошад. Аз ҳама ҳамин риска бисёртар нигоҳ мекунем ки ба мардум маъқул намешавад ё ки ягон гапи безеб мегӯем, ягон темаи сиёсида қуш мешавем. хеле чизоро мо намехоҳем. Беҳтарин, зинда бошед. Азизони дил, биёед як тарона аз Карлион ва Шаҳбози Акобир Дили зор ҳамҷоя гӯш мекунем ва баъд аз он боз эфири мо давом хоҳад ёфт дар мавҷи 94.4 FM радио Ҳамсадо бошед. Пайваст шудан ба рақамҳои 38 фаромӯш насозед. Метавонед мустақиман бо худи ҳунарманд ҳамсӯҳбат шавед. Пайгири мо бошед. бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дил, идома дорад барномаи Бетанаффус ва ёдовар мешавам ки ин лаҳза дар доираи барномаи мо қарор доранд меҳмони имрӯза ҳунарманди ҷавон ва шинохтаву хушсадои тоҷик Азиз Азизов. Карлион, хуш омадед бори дигар. Зинда бошед. аз рамат. Хаста нашудед аз суҳбатҳои мо? Не, албатта. Инак давом медиҳем барномаро. Мегӯянд ки уман реп як соҳае ки бисёртар заҳмат, меҳнатро талаб мекунад. Масалан суханҳое ки дар як масалан суруди муқаррарӣ сароида шавад, он қадар матни зиёдро талаб намекунад, чун дар он оҳиста мехонанд, май кашида мехонанд. Лекин дар реп ана ҳамин суратнокии сароидан тезтар аст, матни калонтарро талаб мекунад. бале, вай сурати тезтараш спид лимит ном дора. Хуб, аҷоиб. бале, каман реперое ки спид лимит мехонанд. ман худам рости гап завқ надорам барои тезтар хондан, чунки ман худам ба ҳузурам. Яъне барои шумо муҳим аст ки ҳамон суханҳое ки шумо мегӯед аввал ба мардум дарк кунанд, рафта расад. Ҳамин тавр? бале. Ба ғайр аз умуман ҳамин сароидан, ҳамин жанр, дар ин жанр эҷод кардан, ин як орзуи кӯдакии шумо буд, хоҳиши шумо буд ё ки вақти ба воя расидан ҳамин чиз, ҳамин ишқи сароидан дар шумо пайдо шуд? Не, ҳамаи мо аз кӯдакӣ як орзуи
бигем ки қаҳрамон будана дорем ҳама дорад ва ман хидмат қаҳрамонии хидмат ҳамҷа ёфтам ки мардума тавонистам қоил кунам наздикома қоил кунам ва шахсое ки боварӣ надоштанд ва ёрам қоил кардам шахсое ки боварӣ доштанд ва ёра қоил кардам ва раҳматшон гуфтам бигем ки барои ман як сюрприз шуда ман дар оилаи шумо дар авлоди шумо аз ба ин соҳа ягон ҳунарманд ягон нафар буданд ё ки шумо нахустин нафар не дар ин соҳаи ман ки ҳастам дар ин соҳа не бигем баръакс дар аҳли оилаи мо вақтои пеш ҳамин соҳара сахти бад нағз намедидам ва бигем ки мара бисёр ҷанг намекардам фақат таъкид мекарданд ки бас кун ҳамин кора яъне зид буданд бале ана вақте ки ин дидам шуморо чӣ намекард боз намедошт аз замин роҳи интихоб кардаатон ё каме дилмонда намекард роҳ афтода не рости гап дилмондаам намекард сахти бад чунки ҳамаи роҳҳо мушкиланд ҳамаи касабаҳо мушкиланд саршавиш ва чӣ гуфта намедонам бигем ки шахсияте ки дар ҳамун соҳае ки нағз мебинад ва ай дасташ ҳамун кор меояд агар бо маблағ биёва бо аудитория биёва метавонад одами хушбахттарин боша ва ман фикр кардам ки ягона чизе ки ай дасти ман сахт мебиёяд ҳамин чизае имрӯз аз шумо розӣ ҳастанд аҳли оилаи шумо Бале, хонаводаи шумо бале розиам бигем 90/10 чунки як 10% ба чӣ маъно мегум модарам то ҳозира мегӯянд ки ман мехоҳам ту риш надошта бошӣ ту костюмро пӯшидагӣ бошӣ дар ягон банк кор кунӣ дар ягон ҷо кор кунӣ лекин ман ягон вақте ки костюмро мепӯшам мебинам модарам хурсанд мешавад ягон тӯи маъракаҳо мерем ягон фестивалҳо мерем ягон ҷоизасупорӣ мерем мақсад хурсанд мешаванд дар танаи мо костюм бурука мебинанд барое ки ӯ фикр мекард ки ман фақат дигар хе ба либосҳои кӯчагӣ хип-хоп мегардам лекин рӯз ба рӯз ҳамаш иваз шуд ва ҳама розӣ шуданд ҳама қоил шуданд беҳтарин аст ки шумо гарчанд дар кадом жанр ҳам набошад либосҳои классикӣ инам медонед ба фикри ман як омехтагӣ ҳаст як навоварӣ ҳаст дар ин соҳа чун мардум аллакай одат карданд репсароҳоро танҳо дар либосҳои варзишӣ ғайрирасмӣ бинанд бале бурукои кашо бале мегӯянд ки ҳаёт як чизе ҳаст ки намедонӣ чӣ пеш меояд вале ба ҳар ҳол беҳтарин аст ки шумо имрӯз бо мо ҳастед вақте ки ҳамин матни сурудҳои шумо тайёр мешавад аллакай шумо тайёред ки онро сабт кунед матнро ба ғайр аз худи худатон боз ягон нафари дигар ҳаст ки ҳатман нишон медиҳед маслиҳаташро мегиред ва танҳо баъд аз он сабт мекунед ба кӣ нишон медиҳед вақте ки матн яъне ки текст нависта мешавад ман рости гап вақте ки мада маъқул шава ҳамн текст ҳар рӯз 10 борӣ 20 борӣ 30 борӣ дар пеши худам дар танҳогӣ мехонам то ки аз ёд шавад бигем аями бисёртар такрор кардан ҳамун хондан як баҳра мебарам да бигем хеле баҳрабариро ман якум бор мебинам як дофамине бигем чӣ хеле ки кӯдак ягон кори нав мекунад хурсанд мешавад ҳаминам хе бигем ки ту як фарзанд ба дунё меорӣ ки мардум да маъқул мешавад ҳамин продукт бигем ҳамун фарзанди ту мешавад маҳсули дасти шумо мешавад ана вақте ки аз ёд кардаму бигем ай худам сахт боварӣ кардам ки ҳамин чиза ман аз ёд медонам ягон ҷо шуда намелишпум ҳамин чиза баъд якум дараҷа дар назди оилам баъд дуюм дараҷа дар назди дӯстон ва ҳамкорон мехонам беҳтарин хуб мегӯянд ки махсусан барои пеш бурдани санъат бисёр як нақши муҳим мебозад маблағ ва реп як соҳае ҳаст ки албатта айни замон дар тоҷикистон дар зинаи рушд ҳаст вале даромаднокии он дар муқоиса бо дигар намуди жанр сурудхониҳо ки бисёртаранд дар маъракаҳои мардумӣ даъватианд шумо чӣ гуна дар меёбед даромаднокии он шуморо имрӯз қонеъ мекунонад бале шугр ҳазорон бор шугр солҳои пеш як 6-7 сол пеш ё ин ки 5 сол пеш дар тӯи маъракаҳо реп намехонданд ҳамин намуде ки музикае ки мо мехонем намехонданд ҳозир бошад дар як моҳ ман ба камаш 5-6 тӯй меравам 2-3 консерт бо якчанд историяи дигар ба хотири мардум менависам ки
албатта ки барои историяи навистаи ваё маблағ ҷудо мекунам. Бигем ки ман бекор нестам, ака дар як моҳ 30 история бинависам, ҳамаи ваёра ройгон бинависам. Одамое ҳастанд ки аз ҳамин чиз баҳра мебаранд, бо моменте ҳастае ки ай пуле ки дар кор мешавад бо зиёдтӣ метиҳанд, чунки беҳад хурсанд мешаванд ва мақсади асосии мо хурсанд кардани дили мардум ай. Ва ҳамин чиз ман худам хурсандам ки мардум хурсанд мерасонад, қонеъ мекунад. худо хоҳад. беҳтарин. мо шудем ва имрӯз дар ҳамин соҳа, дар ҳамин жанр дар Тоҷикистон шумо киро эътироф мекунед? Мегӯед бале, репери бақувват. Ман гӯш мекунам сурудҳояшро. Ҳаст ҳамин гуна нафар дар Тоҷикистон ки шумо бале арзанда медонед? якумаш ин Райдер ки бо ман ҳамгурӯҳ буд, дӯсти наздики ман. Хуб. То ин ҷониб мо дӯстӣ мекунем, ҳамкорӣ мекунем. Ва деюмаш ин Берӯз Шарифӣ барон. Бале. Бигем ки мо ай солҳои 2010 шиносем ва ҳамкорӣ мекардем ва имрӯз хай бигем ҳар кас ай пишти кор борихчай, лекин баронам беҳад бақувват, Райдерам бақувват, Ҳасан Маҳдудов бақувват ва бисёран одамое ки бақувват мехонанд, лекин бигем ки активни нестанд. Фаъол нестанд. Бале, ҳамин одамои фаъолам фақат ҳозирашта чӣ кардам, рӯйхат кардам шумо. ва як савол ҳамеша дар сари ман чарх мезанад. Ман ҳайрон мешам. Кам нафароне шояд набошанд, намедонам, каманд бениҳоят нафароне ки дар ҳамин жанр бо номи худашон муаррифӣ мешаванд. Инро нигоҳ кунед. Барон, Райдер, Карлеон барои чӣ, аз кадом сабаб ин гуна тахаллусҳо ё номҳоро барои худ касб мекунанд ва ҳамин хел мо байни мардум худро муаррифӣ мекунанд? Сабаб дар чист? И сабаби ира метавонед дар таърихи ҳамин корро хонед, чунки аз солҳои намедонам 1980 1990 ё ин ки пештар на танҳо реперо, балки даже ҳофизо ҳам бигем рокиролшко ҳам ҳама лақаб дошт, яъне ки тахаллус дошт. Бо тахаллус пеш рафтан дар ин ҷода хубтар ва манфиатовар аст, чунки бо ному насаб мушкил аст. фикр мекунам ё нодуруст аст ё мушкил аст, байни ҳамин гапода ризқ кардагим. ё ин ки мушкил, ё ин ки нодуруст. аҷоиб. Инам фикри азиз. Хуб, бисёр аст албатта номҳо, лекин шумо барои чӣ махсусан Карлеонро интихоб кардед? Шумо метавонед гуфта? Чунки Карлеон якумаш ки аз кинофилми «Крестный отец» ки бисёр чизоро мо кино ёд гирифтем, бигем ки кори хубша. Беҳтарин. ва дуюмаш Карлеон маънош шердил мешавад. Бо ҷуръату пуриқтидор будан кори худро давом додан, ба ҳамин маъно шердил аст. Бале. барои ин шумо Карлеонро интихоб Бале. кардед. Аҷоиб. Агар ман эътироф кунам, ман дирӯз танҳо дар саҳифаи иҷтимоии шумо фаҳмидам ки номи шумо азиз будааст. То ин дам манам шуморо бо ҳамин тахаллус мешинохтам, Карлеон. Зинда бошед. аҷоиб. Хуб, инак як тарона ҳаст, ҳамон таронае ки шумо бо ҳамроҳии Шаҳбози Аклубир саройдед. Мо мехостем ки ҳамин сурудро шумо ҷое ки суханҳои шумо аст дар шакли зинда сароед. Мо дарк мекунем ки айни замон фасли зимистон аст ва ҳатто садои манам дар баъзе ҷо ноҷур аст, шуморо ҳам дарк мекунем. Бинобар ин биёед фурсат ба шумо каме зинда месароед ва баъдан бо суҳбати мо давом меёбад. мисраҳо байни ҳам мепечанам чумор, чунки ту меарзӣ ончунон, ту меарзӣ бармта хонаи бахт, ту меарзӣ бари ма бари тахт. давом шуда клип тамошо кунем. беҳтарин. Клип гуфтед, як чиз ба хотирам расид, рости гап. Умуман то имрӯз чанд таронаи шумо клип дорад фус ва зарнигори Рустам. аз ҳама қиматтарин, яъне маблағи бисёртар сарф кардед нисбат ба дигарҳояш кадом аст? Дар бораи клипҳои шумо чанд суруди шумо чанд клип дорад ва чанд қадар аз ҳама зиёдаш сарф шудааст ба клипи кадом тарона? зиёда аз 30 клип дар байни 5 сол, дар байни 5-5.5 сол зиёда аз 30 клип. мо наметавонем ҳамаи онро клип гӯем, чунки яхелиш муд видео ҳастанд. Бигем яъне визуалӣ ҳастанд ба ҳар ҳол. бале. Тамошо карда мешавад. бале. Яъне ҳамаш аудио визуалӣ нестанд. ҳастанд. аз 30 зиёд
ва аз ҳама бигем ки сермасрафтаринаш клипи моҳпарӣ, клипи дилизор ки айни ҳол мисраҳоша хондам. хуб, бигем да ёд надорам дигароша, лекин ай ҳама сермасрафтарин моҳпарӣ. моҳпарӣ ва дилизор. вақте ки шумо аллака қарор қабул кардед клип ба навор мегиред, ҳамун ҷои сабтро, ҷои мавқеи клипбардориро ки интихоб мекунад ё чӣ гуна пешниҳод мешавад? ҷои сабт ва сценарияро албатта ки дӯсти наздики мо Ҷурабек Зоидов аз продакшни Мағз Чағз, яъне ки директори продакшни Мағз Чағз. аҷоиб ном. бале продакшни Мағз Чағз шояд аҷоиб бошад, лекин и бачаҳо уже чанд соли охир мешавад ки якчанд клипи суперстораҳоро кардагиян. Рекламое ки мо дар телевизор мебинем аз Сиёмамол, аз Ақиқа, аз бисёр бигем компания ҳамин продакшни Мағз Чағз мекунад. интихоб мекунанд онҳо. бале 60-70% клипи морам бигем ки ҳамин бачаҳо кардагиян ки қатъи мо дӯсти наздиканд ва аморо дастгирӣ мекунанд. беҳтарин. бигзор ҳамин гуна нафарон зиёд бошанд ки санъатро қадр мекунанд, уманд ба пешравии ҳамин соҳа мусоидат мекунанд ва шумо метавонед гуфта ягон ҳолате ки ҳангоми ба навор бардоштани клип рӯй дода буд бо шумо шояд ғайри чашм дошт буд, интизор набудед, шояд хандовар буд барои шумо ё ки шояд дарднок буд, лекин шумо аз ин ҳолат баромада тавонистед? Буданд ҳамин гуна ҳолатҳо, метавонед гуфта? ин гуна ҳолатҳо беҳад бисёр буданд ва якчандша мегум. хуб, соли 2020 як клип кардем ки номи Китайский капитан дорад ва ба шумо тавсия метавонам ябор тамошо кунен. ҳатман. ин суханои мара баъди ҳамун клипа тамошо кардан мефаҳмем, чунки мухлисон мефаҳманд ки дар ҳуҷҷада ма ба қавле саркалабҳо истодагӣ будам. бигем дар ҳамин турбае ки меган шестигранӣ меган чӣ меган, хуб, бигем ба зонуам кашол будам, маҳкам будам ва бигем байд агар 3 минут бошад, якчанд бор 3 минутӣ ман вақти кашол будам. бигем дардовар буд, хун ай поёни по то пешонӣ омад. ҳатто дар ҳамун кадро маълум ай ки рӯи ман серхун ай ҳамҷада. бигем хун дар он ҷамъ шидагӣ. аҷоиб. ва яке аз кадрое ки бо шӯхиомез ҳастанд, клипи моҳпарӣ буд ки барои як табуреткае ки лави баҳрда, агар ҳамун клипа дида бошед дар Қайрақум, бале, ҳамҷада як табуретка намерасид. мо бо режиссёр бисёр доду ғавғо кардем, ҷанг даъво кардем. баъд я санг ёфтем ки да актёр, яъне мусафед дар болои ҳам санг шишт, табуретка наёфтем. инқадар санги калонро дар онҷо ҳамон замон аз куҷо ёфтед? бале санга якчанд нафара уҷ кардем овардем. баъд клипи моҳпарӣ як кадр аст, чикале ки шумо медонед як кадре ва мо дар байни 3 минут бигем ҳама чида успед кардем. актёру актриса рафтан дар байни якчанд сония формош налиш кардан омадан, ҳама чӣ иваз шид, лекин ма бигем бо ҳамун либосом иваз нашидам ва беҳад хушомадагия ягона клипе ки баъдаи клипа сиёмка кардан дар ҳамун ҷо мо истодем, музикаро айтагш модем, тамошо кардем. бигем бе ягон монтаж, барое ки як кадр аст ку вохе. бале, беҳад маъқул моншид ва баъдаи клипи моҳпарӣ ба қавли рӯсо ажиотаж сар шид. ҳамун шабе ки мо клипа пафтем, саҳар мехестам, аллакай телефони ма бигем ки қариб месӯхта, ай сабшениҳо, ай комментариҳои хуб. да ҳайрат будам да. ин боиси хурсандӣ, хушҳолии шумо гардид. албатта қоил кардем. бале, беҳтарин аст, аҷоиб. шудааст масалан дар маъракаҳо, дар ягон чорабиниҳо ки масалан шумо суруд месароед, мебиёянд ягон сурудро аз шумо хоҳиш мекунанд ва шумо рад карда бошед, уман сароидани чӣ гуна сурудҳоро ё чиро рад карда метавонед шумо дар маърака, метавонед гуфта? бале сурудое ки ҳамин базмиам ку мо хеле суруд хонда наметонем ва хоҳиш хонданам надорем ба фикрам. ба мо намезебад, чунки реп ва сурудои базморо вообще мегӯем ки дуран аз ҳамдигар ва моментҳое мешавад ки ягон мардакои калоне ки ҳастанд аз 50-60 боло репа қабул намекунанд ва ягон норозигӣ баён мекунанд, лекин хеле
ситуэйшно гарин каман карч. кам ҳастанд. боиси хурсандии шумо аст ки кам ҳастанд. бале бале. ва кадом таронае ҳаст ки ба фикру андешаи шумо айни замон метавонед зинда сароида ва ба формати радиои ҳамсадо мувофиқ аст, яъне ки дар он ҷо ҳама суханҳо хубанд. бале, суруди навеҷод ки якчанд моҳ пеш биромагӣ буд ва дар забони мардум, дар сари мардум ҷӯшид бо қавли овозот намия треки тумҳиҳо. бале бале бале, биёед зинда месароед, мо гӯш мекунем. хуб, марҳамат. сазот аминай мегуфти ҷон, овозот намия кани бестаҷот, кани ту марати наҷот. овозот намия, овозот намия, иҷа нофаҳмияй, иҷа зиндагияй, иҷа ҳамхелияй, иҷа номардию бахелияй, биё давом бутем зиндагира. беҳтарин, зинда бошед. вақте ки ҳамин мисраро гӯш мекунед, бахилӣ ҳаст, дигар аст. яъне дар куҷо бештар ҳамин чизро эҳсос мекунед? дар соҳаи пешанамудаи шумо ҳаст душмании носолим. солим ин вақте ки рақобат зур аст, бале, бале. ба қувват аст. носолим ин ҳамон ба фикрам ҳар роҳ воситае ки истифода мебаранд. шумо мебинед ҳамин чизро дар ҳамин соҳа, ҳамин гуна рақобати носолимро? И да тамоми ҷаҳон астай, да ҳама ҷо астай. рақобати солимам астай, рақобати носолимам. кадом ҳолат метавонад ки шуморо зуд ба ғазаб орад? метавонед гуфта? ноҳурматӣ ва ман дар бисёртар намефора вақте одам гап зада метавона ва гӯш карда наметавонам. бисёр ҳолатҳо ҳамхел мешавад ва як сифати мардуми тоҷик ки ба ман сахт маъқул нест, ягон чиза нарх навоша пурсиданай. мин саволда ман беҳад ғазабнок мешам. бигем ғазаб ман нишон наметиҳам ба саволдиҳанда, лекин дарунакӣ сахт ғазабнок мешавам, чунки ман худам хеле характер надорам ки масалан зарнигорҷон шумо телефонатонро чанд суб хардед ё ки мошинатонро чанд суб хардед. ҳамин савол бениҳоят ба ман маъқул нест, чунки русо як қавл доранд, ба қавле ки меган нехорошо штат чужие деньги. яъне мо имрӯз вақте пурсидем ки ба клипи шумо чӣ қадар маблағ сарф шуд, яъне ки шумо ба ғазаб омадед? не да ин маъно не, ба ин маъно не. вақте ки оиди ҳамин соҳа боша ман метавонам спокойна бигӯям. бале, яъне бисёр мешавад ҳолатҳое ки ҳамин гуна саволҳоро ба шумо медиҳанд? не шумо масалан шумо пурсидед ки ҳамин маблағе ки шумо аз мусиқӣ меёбед шуморо қонеъ мегардонад? шумо тарзи ай ҳама дурустша пурсидед. мақсад бо ҳастаи тарзе ки чанд сомон хутон медонед. бале, хуб, аз нигоҳи азиз мард, умуман киро шумо мард ҳисоб мекунед ва мард гуфта метавонед? мард ҳамон одамеро ман гуфта метавонам ки якумаш мардӣ карда метавонад, дуюмаш аҳли оилара да сулҳу суботу да серию приву да ба ақлӣ бигем нигоҳ медорад. ҳамроҳ ман мард ҳисоб мекунам ва бигем гирду атрофа ҳурмат мекунам. ва идома медорад азизони дил суҳбати мо бо азиз, нафаре ки на танҳо месароянд реп дар ин жанр, ҳамчунин як нафари соҳибмаълумот тахассуснок. шумо ба фикрам инро аз тарзи суханронияшон ҳам эҳсос кардед, пай бурдед. вақте ки шумо ба саҳнаҳои бузург мебароед азиз, ҳамон лаҳза чӣ метавонад ки ё чӣ сабаб шуда метавонад ки ҳамин хиёл нигоҳ мекунед, хурсанд мешавед, таби шумо дарҳол тағйир меёбед ё ки баръакс мешавад? кадом ҳолат буда метавонад? тасаввур бигем кунед. ки баръакс шуданаш беҳад кам шудагиай дар таҷриба. хуб, бигзор ки нашавад, мо гурз мекунем. боиси хурсандӣ ҳамин мешавад ки вақте сурудои моро дар якҷоягӣ ҳама мехонад ва вақте ки мо мебироем мардум бигем моро аватсеш дад мекуна, додувой, бо қарзаку, бале ҳамин моро аждад мекуна ва сурудоморо якҷоя мехонанд ва вақте аз сана баромадандам додувой мекунанд, хурсандӣ мекунанд ва чӣ хеле ки гуфтам ҳамин мардума хурсанд сохтан и мақсади асосии мо.
шудааст ҳолате ки шумо баромадед ба саҳна бо ким кадом як сабабҳо ҳамон баландгӯя кор накард яъне микрофон ва маҷбур зинда сароидед уманд шумо зинда сароидан бисёртар 70-80% баромадҳои мо зинда мешаванд чунки зинда хонданам ахтам дӯст медорам ва сабабҳое мешаванд ки ҳамон зал қонеъ нест барои зиндахонӣ. яъне овоз пурра ба ҳама кунҷу канори толор намерасад. Бале, ба ҳамин хотир фонограмма истифода мешавад. Бале. ё ин ки як моҳ пеш дар Сиёмамол баромад кардем ва пеш аз он якчанд рӯз ман мазам гирифтагӣ буд. Хуб. ва дар ҳамон ҷо ман кӯшиш кардам ки зинда нахонам ва баъд аз он гуфтан ҷашн зур шид дар Инстаграм навистан ки ҷашн зур шид ва ҳама дар қариб гуфтам ки и бо моменти вақте ки ман температура доштам моменте хез омад. яъне таби шумо камтар баланд буд аз ҷиҳати тибби мо дар назар дорем. ва дар кадом шартҳо дар кадом гӯем асосҳо вақте ки ба шумо пешниҳод мекунад ягон ширкат барои иштирок дар консерт дар ягон чорабинии махсус дар кадом асосҳо шумо розигии худро дода метавонед? ягон шарту талаботи махсус аз ҷониби шумо ҳаст? шумо дар назар доред ки райдер ягон райдер доред мақсад ягон хостае ки шарт не хел бигем ки фақат дар он ҷо ҳурмат бошад дар он ҷо якдигарфаҳмӣ бошад ба мо сахт дар кор нест моро дар ягон ҷои серавқот ҷо кунанд ёки ҷои ҷо кунанд ки фақат ҳурмат бошад азиз гурушна нест гурусна. бале ҳам лавозимотҳои техникӣ бошанд ҳамон чизо бошанд ки мо мардума қонеъ карда битонем тамом дига мо ягон хеле райдери надорем ки масалан мияги эншпила агар бишносен бале райдер доранд ки мо ҷое мерем уҷо да бояд плейстейшн боша бигем мо манам нағз мебинем плейстейшн не ки хеле шарт шароит надорем. ана акнун шумо тайёр шавед пас аз тамошо кардани ҳамин навор дигар ҳама он ширкатҳое ки даъват мекунанд ба консерт чорабинишон шуморо ба столи холӣ ҷойгир мекунанд мегӯянд худат гуфти ку беавқот не ҳамин модаро як гап доранд мега бачам сер бира сер биё хонада аввал кармид мекунанд. чӣ қадар беҳтарин сухан модар дуруст мегӯяд. медонед барои чӣ? ба ҳар ҳол нафаре ки аллакай шинохта шудааст ҳар ҳаракаташро мардум нигоҳ мекунанд аҳамият медиҳанд ва ҳамеша модарро гӯш кунед. дуруст мекунед. модарон қимат, модарон азиз. кадом як хислати кӯдакиятонро то ҳозир доред ба фикратон? модаратон мегӯянд дар бачагиятам ҳам хел буда кӯдакиятам ҳоло ҳам ту ҳамин хел мегӯянд шояд намедонам. хай мумкин ягон ҳарфи ночиз қати хафа шавам ягон лекин хафашавии ман дур дароз давом намекунад чунки ман худам одами дилсӯз одами ба фикр мекунам ҳама ҳолата фикр мекунам аз тангара ду тарафша фикр мекунам. бале кам аю хеле характерое ки мо аз кӯдакӣ мондагиам ва мумкин ягон хурсандие ки ба ягон сурпризи ночиз ба ягон чизи ки бигем қиматбаҳо нестае хурсандӣ мекунем ҳамин аз кӯдакӣ омадагия охи. бале дуруст. гуфтед ки дар хона яъне бисёртар кӯшиш мекунед ки дар хона тановвӯ карда бошед. хӯроки дӯст доштаи шумо аз дасти модар кадом хӯрок аст? модари ман самбусаро беҳад хуб мепазад ошро ҳам мантуро ва ин се хӯроки нағз медиҳем ман аз кухняи Тоҷикистон. агар сер ҳам бошед аз ин чиз рад карда наметавонам. беҳтарин. ба ин нобаъд гиред мухлисони Карлион агар шумо ба консерт ба ҳамин гуна чизҳо омадед дар назди шумо намехӯранд албатта лекин ба хона шояд ҳатман бурда. хуб давом меёбад суҳбати мо вақте ки шумо бо як нафар суруд месароед дар шакли дуэт ин аслан бисёртар аз ҷониби шумо пешниҳод мешавад ё ки аз ҷониби иҷрочии дигар? масалан гуфтед ба наздикии таронаи нави шумо бо Хуҷастаи Мирзовалӣ яке аз таронадаи бисёр ҳам садои пурқудрат доштаи тоҷик баромадааст. ин ҳамкории шумо ин бо пешниҳоди кӣ буд? ин ҳамкории мо бо пешниҳоди Апай Хуҷаста буд ва бениҳоят қадр кардем ин пешниҳода ва фикр нокарда розӣ шудам чунки ман пешакӣ мешинохтам вай одама талантша ҳурмат мекардам ва фикр нокарда ҷошда розӣ шудам ва пишти кор шудем. бо акай Шаҳбоз Якубирам ҳамихе вай мода пешниҳод кард
пешниҳоди хеле хуб буд, ки то ҳозир мардум гӯш мекунанд ва дар ҷое ки ҳам байда мехонем, мардум хурсанд мешаванд. Бигем ки ҳар ҳолатҳо мешаванд, лекин ҳолате ки мисол ман пешниҳод кардагӣ бошум, ё нестан ё каман чихеле ки хай мебудан шумо медидем да, мақсад ҳамун дуэтора ҳозираш да, дуэт вабше кам аст. азиз, бисёртар бо реперо ҳастад. яъне ин маънои онро дорад, ки шумо худатон ҳеҷ вақт пешниҳод намекунед ва танҳо интизор мешавед пешниҳодро. Не, пешниҳод мекунам. Фақат мавриди шуқати. беҳуда негӯ. ҳоло ҳам дар дилатон ҳаст ки бо ягон нафар ният масалан суруд сароидан, лекин пешниҳод накардед? Ҳоло якчанд маротиба ба 84 пешниҳод кардам. Хай мумкин серкор будам, мумкин бо ягон сабаб, мақсад камтар нагуфтанд ки розӣ нестимо, гуфтанд ки мекунем. Хай ҳолати шид ки акай баха баҳс кардан репхонеро. бигем ки оянда мумкин бо ягон одамои пайдо шавам, бо ягон сарояндаe пайдо шавад, ки ман ба вай пешниҳод кунам. ҳозираш да фикр мекунам ки фақат ҳамин солни карьера бурдастем. беҳтарин. Масалан вақте ки дар сари шумо як фикр пайдо мешавад ки пешниҳоди ҳамҷои сароидан мекунед ба ягон сароянда, агар пешниҳод кунед, пеш аз ҳама чиро ба инобат мегиред? мувофиқати овозро ё ки оҳангро ё ба ҳамдигар чӣ гуна омехтаи хуб шудан, чиро ба назар мегиред ва пешниҳод мекунед? Якум дараҷа ҳамун сароянда бигем ки талантш ба ман маъқул боша. дуюмаш мухлисо ҳамира талаб кунанд. сеюмаш ин ки ҳамон намуд мусиқӣ интихоб мекунем ки ба ҳар ду тараф маъқул шавад. фақат ҳамин се чиз. беҳтарин. вақти холигиам доред ба чӣ кор машғул мешавед? Ба ғайр аз сарояндагӣ боз ягон ҳаст коре ки дӯст медоред, машғул мешавед барои худатон, чун мегӯянд хобби ҳаст? бале, бо вақтҳои холигида бо дӯстонамон футбол бозӣ мекунем, ҳам футболи бигем настоящий, ҳам футболи плейстейшнӣ ва бо кӯдаконам ба кинотеатр меравем, бигем ки мултик тамошо мекунем. ҳама ҳайрон мешавад, чӣ ба ту я бачаи калон мултик тамошо мекунӣ. лекин ҳамин чиз бисёр мушоҳида мешавад агар аҳамият дода бошед. бисёр савол метиҳанд, як марда калон чӣ ба мултик тамошо мекунӣ? И маънои ӯро надорад ки мултика фақат кӯдакон тамошо кунанд, барое ки моментҳои интерес дорад мултик. лекин бисёртар ба хотири кӯдакон тамошо мекунам. аҷиб. вақте ки шумо гуфтед ҳамроҳи кӯдакон, ман фикр мекунам ки мисли шумо ё ки мисли ман кам нестанд онҳое ки новобаста сину сол ҳоло ҳам дӯст медоранд тамошои филмҳои тасвириро. дар кинотеатрҳои Тоҷикистон бигем дар асл ҳамаи кинотеатрҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, бигем ҳамаш дар будум қариб ва якчанд тан, ҳамаш гуфтам, якчанд тан ва мушоҳида мешавад ки дар ҳолате ки мо қати кӯдакон мерем, дар ҳамон ҳолат ягон донишҷӯён, ягон парчкае ки фақат барои суҳбат мераванд, фақат барои якдигар нигоҳ кардан мераванд, ҳамин ҳолат мада маъқул нест. лекин ман агар худам донишҷӯ мебудаму ёштар мебудам, мумкин ман баръакс фикр мекардам, лекин ҳозир дар ҳамин синни сол ман фикр мекунам ки барои суҳбат метавонам ба ягон ресторан биравам, ягон кафе биравам. яъне ба шумо халал нарасонанд ё ба тамошобин. бисёртар аҳамият метам. ман худмам агар аҳамият надидам, ине ки бачаи ман мега чш мега, мақсад тараф яқиб мегарда мега чш. яъне ором бошед. бале. беҳтарин. соҳиби чанд фарзанд? соҳиби 3 бачаи дуструяк. бо сабабе ки ман бигем дар синни 21 солагӣ зан гирифтам ва дар ин синни 30 солагӣ соҳиби 3 бачаи дуструяк ҳастам. беҳтарин. падари ҷавони соҳибдавлат. қаҳрамонпадар. беҳтарин. боз дар нақша доред ки фарзандҳои шумо бисёртар бошанд? бале, ин як дар мо ин як чиқале ки меган савоб аст. чанд қа бигем мева бисёр дорӣ, ҳамқа хуб ва фикр мекунам ки аз шарту шароит вобастае, агар шароит қонеъ бигардона, чанд қае ки мо хостем ҳамқа мешавад, чанд қае ки худо хост. аз шарту шароит. беҳтарин. азиз, агар рафту
масалан мисли ки худи шумо гуфтед дар оғоз шояд дар оилаи шумо дар волидони шумо он қадар намехостанд ки шумо ҳамин касбу соҳаро давом диҳед, яъне ки монеаҳо буданд каму беш, ва дар оянда агар фарзанди шумо интихоб кунад шумо монеа эҷод намекунед, умуман чӣ гуна мешавад муносибати шумо? шояд ба ӯ вақтора бигем ин соҳа тамоман иваз мешавад, соҳаҳо иваз мешаванд, бале, фикрҳо иваз мешаванд ва имрӯз дар ин радио шиштада, мақсад дар ин радио шишта ма ин саволда ҷавоб гуфта наметавонам, чунки рӯз ба рӯз одамизод фикрш ҳаллиш мекунад. шояд мо зиёд чӣ мегӯм, пага фикр ма ҳаллиш мекунам. мақсад саволи шумо қиин. яъне шумо намедонед ки гӯед дастгирӣ мекунам ё ки не. Бале. бигзор вақт нишон диҳад. хуб, нақшаҳои шумо ба ояндаи наздик, чун мегӯянд вақт меравад, нақд меравад. ман фикр мекунам агар мо соатҳо суҳбат кунем ҳам барои тамошобини шумо, тамошобини мо ё шунавандаи мову шумо камӣ мекунад, лекин вақт мутаассифона. ва шумо имрӯзҳо, ман мехостам аввал фаҳмам, ҳамин саволро пешниҳод накардам, то ба имрӯз дар чанд консерту чорабиниҳои ғайримардумӣ иштирок кардед, яъне маърака не метавонед гуфта? бигем закритем ҳамхи мешавад. бале, маросимҳо, ҷоизаспориҳо, маросимҳои маҳкамҳо ё ки ҷоизаспориҳо? маҳкам ва ҷоизаспориҳо. дар як ҷоизаспорӣ иштирок кардам ки соли гузашта дар Сурушхол буд ва аз радиои дигаре буд бигем. хуб, дар як озирашда дар як ҷоизаспорӣ иштирок кардам ва дар бигем чиёи маҳкам, маҳфилҳои маҳкамда мумкин зиёда аз 50. аз они ширкатҳо ватанӣ ки консертҳои Инаш бузург ҳам доштанд. аз 50 зиёд. аз 50 зиёд. Бале. беҳтарин. ва ба кадом ҷоизаспорӣ дар пеш истода тайёрӣ дида истодаед? ба маросими ҷоизаспории ҳамсадо Бале. ки рӯзи 24 дар Сурушхол баргузор мегардад. мо сахт тайёрӣ дида истодаем. ба тамоми мухлисон, ба ҳаводорон хоҳишмандам ва бигем ки тавсия метиҳем ки биёен ҳатман иштирок кунед. ба ғайри мо дар он ҷо як миқдор суперстораҳо иштирок мекунанд ва сурдошона барои шумо замзама мекунанд. марҳамат биёен, бигем нотакрор мешавад. беҳтарин, мо ба шумо муваффақият орзу мекунем. дар ҳақиқат азизони дил, санаи 24 декабри соли 2024 маросими ҷоизаспории радиои ҳамсадо дар коҳи бошукӯҳи Сурушҳол дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад. биёед ва аз тамошои ҳунарнамоии тамоми ҳунармандон дар як саҳнаи бузург ҳаловат баред. ва азиз, ба мухлисони худатон чӣ гуфтанӣ ҳастед? аз шумо боз чиҳо интизор шаванд? чӣ нақша доред ки онҳо метавонанд интизор шаванд бесаброна? марҳамат. ба мухлисон гуфтаниём ки интизор бошанд ки аз пеш моро роҳи дарозӣ, роҳи хуб интизор аст. пастиҳо, баландиҳо ва ба ҳамаш фақат сабр. сурудҳои нотакрор шуморо интизоранд ки дар он сурудҳо шумо худатонро дарк мекунед. дар он сурудҳо шумо дӯст медоред. дар он сурудҳо шумо ҷанг мекунед, шумо оштӣ мешавед ва шикеле ки мегӯянд, якчанд мухлисаш шунавида мега ки суруди шуморо мешавад ҳам зиқида гӯш карда, ҳам хурсандида. бале, мақсад сезон яйда. ба ҳамин хотир мехоҳам ки ҳамин сурудҳоро зиёдтар кунем ва рӯз ба рӯз мантиқи нав пайдо шавад ва шоирии мо бақувват шавад. фақат ҳамин. беҳтарин. ва дар анҷом мо мехостем ки як таронаи нави шумо бо ном иштибоҳ каме аз ҳамин суруд месароидед барои мухлисонатон. марҳамат азиз. навиштара бара ҳамаги 10 варақ дар боби муносибато мада нагӯ ки менависи хато орзуҳои ай сарҳад берон айби мара гап зан дарум борон тард кард бидро дарун аксора бидрон дарум.
беҳтарин, зинда бошед. Азиз, ташаккури зиёд мегӯем барои пазируфтани даъвати мо. Ташаккур барои таваҷҷӯҳ ва вақти ҷудо кардаатон. Мо ба шумо дар роҳи интихоб карда бисёр меҳнатталаб, пурмашаққати соҳаи репу мансарояндагӣ барор мехоҳем бурдборӣ, муваффақиятҳо, дастовардҳои аз ин ҳам баланду зиёдро орзу мекунем. Ҳамеша чунин сеҳатманд, саодатманд ва дар соҳаи интихоб кардаатон муваффақ бошед. зинда бошем. ба шумо низ барор рӯз 24 во мехӯрем. зинда бошед. хуш омадед. азизони дилам, ҳаминҷо фурсати барои барномаи бетанаффус ҷудо карда шуда ба охир мерасад. ёдовар мешавам, дар доираи барномаи бетанаффус меҳмони имрӯзаи мо Азиз Азизов Карлион қарор доштанд. Шумо метавонед пас аз вақти муайян сабти пурраи суҳбатро дар шакли видеоӣ тамошо кунед дар саҳифаи расмии ютуби Ҳамсадо FM. давоми ин муддат бо шумо будам ман Зарнигори Рустам. хайр азизони дилам, имшаб бо мо дар амони худо бошед. бетанаффус бо Зарнигори Рустам.